салом бинандагони хабар-тиҷиб. бисёр муҳоҷирони мо бисёре менависанд ва мехоҳанд фаҳманд, ки дар ҳақиқатан ҳамин патент бепул шудааст 3 моҳ ё на. ман ба шумо пешниҳод мекунам саҳифаи дар ҳақиқаи насупоридани патент имрӯз. пас аз нашри фармони 274-уми президенти Федератсияи Россия, шаҳрвандони хориҷӣ саволҳои зиёде доштанд, ки қисми асосии он бекор кардани пардохтҳо барои патент буд. биёед бо шумо саволи худро пешниҳод кунем, то ба саволе посух диҳад, ки оё ҳозир патентро бояд пардохт кунед. аввалан, ин фармон барои он шахсоне пешбинӣ шудааст, ки рӯзи 15 март қонуни дар кишвар қонунӣ буданд. барои чунин шаҳрвандони хориҷӣ муҳлати амалии ҳуҷҷатҳо аз 15-03 то 15-06, яъне аз март то июн озод аст. ин маънои онро дорад, ки агар патенти шумо 16 март ба охир расад, он ба таври худкор то 15 июн идома меёбад. яъне бидуни пардохти андозии патентӣ шумо метавонед то 15 июн кор кунед. акнун мо вазъро таҳлил хоҳем кард. вақте ки шумо патенти эътиборнок доред, ки эътибораш яъне пас аз 15 июн ба охир мерасад, оё ман бояд барои чунин патент пардохт кунам ё не? агар шумо ният доред, ки пас аз 15 июн дар Русия кор кунед, пас барои патент бояд пардохт кунед. агар нақшаҳои шумо машғулиятҳои меҳнатиро пас аз 15 июн дар бар нагиранд ва шумо ба рафтан меравед, шумо метавонед аз ҳамон рӯзе, ки то 15 июн баста шуда буд патентатон, шумо метавонед аз ҳамон рӯзи 16 июн, яъне давом диҳед пардохти патентро. ҳозир аз 15 март, яъне 3 моҳ, шумо метавонед гардед бемалол, бе ягон хафнокӣ, ки патент, яъне бисёри муҳоҷирони мо бе ягон маслиҳат ҳоло патент супориданд. барои чӣ супоридед? аввал одам як чизро бифаҳмад, нағз фаҳмед, бас супоред. чӣ саволот доред, ҳамаатон нависед, мо ҷавоб метиҳем ба шумо.